Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Тамошобинони иззатманд, Аллоҳ субҳану ва таъала нигаҳбони ҳар як аз ин мо ва шумо бошад. Айни ҳол мо дар метро Люблино қарор дорем, дар ҷо Таганрогская 6, строение 1. Рақамҳоро экран, метавонед ки занг бизанед, ҳам шаҳри Москва, метро Люблино, ҳам Санкт Петербург. Дар рақам мемонам. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Метавонед ки, иншоалло, ки муроҷиат кунед. Бисёриҳош, масалан, ки баъзе бардор ҳастан, мегӯяд, тарс намехонен ё ки дигаву дигар. Дар ин метро Люблино акамон ҳамиҷай, бародармон, иншоалло, ки метавонем ки биёен. Иншоалло, касе ки сеҳру ҷоду дошта бошед, ё ки тарсидагӣ бошен, ё ки шаво дар хобтон гап мезанен, ё ин ки яке хобҳои страшный мебинен, ки ҷин дошта бошен, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад, метавонем ки биёен. Иншоалло, аз соати 11-и саҳар то соатҳои 6-7-и бега, иншоалло, ки қабултон мекунад, мехонад. Масалан, ки ба қадри иститоат се ки дасташ меояд. Шифои ҷониби Аллоҳ. Ҳеҷ гоҳ ба ягон мулло, ба ягон домулло, ба ягон эшон, ба ягон қорӣ, ба ягон инсоне ки аҳли илм, ба онҳо такя накунед. Фақат ба он холиқе ки халқ кардааст, ба он такя кунед ва онҳо, Аллоҳ агар муваффақшон бигардонад, сабаб мешаванд, то ин ки шумо шифо биёбед. Ба он хотир ҳеҷ гоҳ, яъне, такя ба инсон накунед, фақат такя ба Аллоҳ бикунед. Пеш аз оне ки, мисол, пеши ягон инсон, пеши ягон қори, ягон мулло, пеши ҳар касе ки мерен дуохонӣ, пеш аз оне ки пеши ҳамонҳо мерен, аввал таҳорат кунед, ду ракат намоз бихонед, ай Аллоҳ талаби шифо кунед, ки Парвардигор, мо назди фалони инсон мерем ба сабаби шифо, то ин ки Аллоҳ шифо мо бите, Парвардигорро муваффақ мо бигардон, то ин ки мерем, ҳамун инсон, ҳамун шахсият сабаб шава ва мо шифо биёбем. Ба ҳамун хотир, иншоалло, фақат такя ба Аллоҳ, фақат, тамом. Аллоҳ худаш, иншоалло, ки муваффақ мегардонад. Чунон ки мебинем, доруҳо чанд навъаш ҳаст. Эпидемии паста 500 рубл, акция рафтааст. Самион 500 рубл, инеш 500 рубл. Мазфрин барои инсононе ки долгоиграющий, спрей барои инсононе ки долгоиграющий мехоҳанд. Ина як мегири, як шп мекунӣ, корбор ҳал, иншаалло. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Барои хунукӣ, барои стуғон, барои дард, мошинка, чанд навъаш ҳастай. Фақат метавонед ки биёен, акай Мақсуд дар хизмате. Аллоҳ нигаҳбон. Ассалому алайкум.